соли 2021 раёсат дар созмони ҳамкории Шанхай ба ҷумҳурии Тоҷикистон вогузор аст. Дар ин замина дар Тоҷикистон барои дар сатҳи баланд ташкил ва гузарондани давраи раёсат нақшаи чорабиниҳои ҳадафнок тарҳрезӣ гардида тамоми тадбирҳо бо пешоҳангиҳо дар баррасии ин ё он масоил баргузор мегарданд. фазои ҳусни тафоҳум, ҳамроҳӣ ва мавқеъгирии созанда бо дар назардошти пешоҳангиҳо ва мавқеи устувору нақши фаъол дар заминаи созмони ҳамкории Шанхай, пешниҳоди асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба таъсиси механизми нави ҳамкорӣ дар соҳаи саноат дар доираи ин созмони бонуфузи минтақавӣ чун ташаббуси навбатии ҷумҳурии Тоҷикистон пазироӣ шуда. Нахустин ҷаласаи вазирони саноати давлатҳои узви созмони ҳамкории Шанхай тариқи видеоконференсия баргузор гардид. Тамоси нахустини вазирони саноати давлатҳои узви созмони ҳамкории Шанхай ки тариқи видеоконференсия ташкил шуд дар фаъолияти созмони ҳамкории Шанхай таҷриба ва ниҳоди нав аст. дар нахустин ҷаласаи вазирони саноати давлатҳои узви созмони ҳамкории Шанхай ки таҳти раисии вазири саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон Шералӣ Кабир доир гардид, роҳбарони вазорати идораҳои соҳаи саноати кишварҳои узви созмони ҳамкории Шанхай аз ҷумла Аргун Гёл, котиб ва намояндаи махсуси вазорати саноати вазнини ҷумҳурии Ҳиндустон, Динара Шиглова, муовини вазири саноат ва рушди инфраструктураи ҷумҳурии Қазоқистон, Ван Цзянпин, муовини вазири саноат ва иттилоотикунонии ҷумҳурии мардумии Чин, Бакит Дегенбаев, муовини вазири энергетика ва саноати ҷумҳурии Қирғизистон, Бухтияр Маҳдум Хусро, вазири федералии саноат ва истеҳсолоти ҷумҳурии Исломии Покистон, Денис Мантуров, вазири саноат ва савдои Федератсияи Россия, Бобур Абдиназаров, муовини вазири рушди иқтисод ва коҳиш додани сатҳи бекории ҷумҳурии Ӯзбекистон, инчунин бо даъвати ҷумҳурии Тоҷикистон дар кори ҷаласаи аввалин вазири саноат ва савдои ҷумҳурии Исломии Афғонистон Нисор Аҳмад Файзӣ Гуриёнӣ ва муовини котиби генералии созмони ҳамкории Шанхай Ҷонон Шералӣ иштирок намуданд. Дар ҷараёни ҷаласаи нахустини вазирони саноати давлатҳои узви созмони ҳамкории Шанхай муҳимтарин масоили рушд, андешидани тадбирҳои саривақтӣ барои пешгирии таъсири омилҳои беруна ба иқтисодиёту вазъи саноат дар кишварҳои минтақа ҳамзамон бо дурнамои рушди иқтидорҳо ва имкониятҳои саноатии кишварҳои аъзои созмон муаррифӣ шуда. Таъсиси механизми нави ҳамкорӣ дар соҳаи саноат дар заминаи созмони ҳамкории Шанхай ки бевосита ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад, муфид, саривақтӣ ва самаранок арзёбӣ карда шуд. Дар ин замина барои ҳамкориҳои оянда таҳкими риштаҳои истеҳсолот байни кишварҳо, бароҳмондани ҳамкориҳои иттилоотӣ дар соҳаи саноат, рушду таҳкими сиёсати саноати сабз, саноати дорусозӣ, ташаккул ва инкишофи зеҳни сунъӣ дар соҳаи саноат, мутобиқсозии меъёрҳои стандартии истеҳсолот, ташкили шӯрои соҳибкорон дар заминаи ҷаласаи вазирони саноати давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ва ҷалби ташкилотҳои байналмилалии сармоягузорӣ барои рушди лоиҳаҳо дар соҳаи истеҳсолот пешниҳод гардиданд. Дар ҳошияи нахустин ҷаласаи видеоконференсияи вазирони саноати давлатҳои узви созмони ҳамкории Шанхай ҳамзамон иқтидор ва имконоти саноатии ҷумҳурии Тоҷикистон муаррифӣ гардида таъкид шуд ки агар дар соли 2020 суръати афзоиши рушди соҳаи саноат дар кишвар бо дар назардошти таъсири омилҳои буҳронӣ 109.7%-ро ташкил дода бошад, ин нишондиҳанда танҳо дар 6 моҳи соли 2021 ба 123.4% баробар гардидааст. Чунин дастовард самараи пешгӯии оянда ва таъмини рушди босубот дар иқтисоди миллӣ, нахуст натиҷаи заҳмат ва пешбинии таҳдидҳои эҳтимолии буҳрони иқтисодӣ аз ҷумла тарҳрезиву таҳияи стратегияи мукаммали иқтисодӣ баҳогузорӣ карда шуд. Дар нахустин ҷаласаи видеоконференсияи вазирони саноати давлатҳои узви созмони ҳамкории Шанхай дар давраи раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин созмон ки дар соли 2021 бо шиори 20 соли созмони ҳамкории Шанхай ҳамкорӣ ба хотири субот ва шукуфоӣ тарҳрезӣ шудааст, бори дигар бо такя ба пешоҳангии Тоҷикистон дар ҳалли масъалаҳои умдаи минтақавӣ ташаббуси навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷонибдории тамоми иштирокчиён пазируфта шуд. ҳамин тариқ дар баробари таъсиси шӯрои вазирони саноат, ташкили шӯрои вазирони энергетика ва таҳияи нақшаи амал барои рафъи оқибатҳои COVID-19 бо ҳамовозӣ ҷонибдорӣ карда шуд. Иштирокчиёни нахустин ҷаласаи вазирони саноати давлатҳои узви созмони ҳамкории Шанхай аз рӯи услуби видеоконференс дар баробари масоили ҳамкорӣ дар соҳаи саноат, таъсиси бонки лоиҳаҳои инвеститсионӣ дар ин самт ва гузарондани намоишгоҳҳои муаррификунандаи иқтидорҳои соҳаи саноати кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхайро бо ҳамовозӣ ҷонибдорӣ карданд. Дар интиҳои ҷаласаи мустақими видеоии вазирони саноати давлатҳои узви созмони ҳамкории Шанхай санади тавофуқоти ҷаласа тасдиқ гардида, ҷонибҳои иштирокчӣ барои доимӣ гузарондани ҷаласаҳо дар оянда ҳамоҳангии худро иброз намуданд. Фахриддин Муҳаммадюсуф, Аилдини Карим, Ахбор.